ҳанӯз ӯ як ҷавони 20 сола буд. ба як духтар ошиқ мешавад, чунон дил мебандад ки ҷуз он духтар касеро фикр намекардааст ва ҳатто дардашро низ ба касе гуфта наметавонистааст. чӣ ҳол дорӣ? ба ту чӣ шуд? аз ӯ мепурсиданд. чӯпонбача бошад, бо табассум ба онҳо нигариста чизе намегуфтааст. дарди ӯро танҳо рафиқҳои наздикаш ки онҳо низ чӯпон буданд медонистанд. ду рафиқ рӯзона гӯсфандони қишлоқро ба чарогоҳ бурда, шабҳо бошад дар як қулбаи хурдакак зиндагӣ мекарданд. як рӯз онҳо кори ҳаррӯзаи худро ба анҷом расонида ба қулбаашон бармегарданд. чӯпони ошиқ дар як болои санги калон ки наздикии қулба буд нишаст ва бо чашмони монанди солхӯрда фурӯ рафтани офтобро нигоҳ мекард. ҷавони дигар бошад тайёрӣ барои хӯроки шом медид. дар ҳамин замон аз пеши қулба овози як пирамард баланд шуд. эй ҷавонмард! чӯпони ошиқ дар як ҳоле буд ки пирамардро намешунавад. пирамард якчанд маротибаи дигар овоз мебарорад, аммо чӯпони ошиқ намешунавад. ин овози баландро чӯпони дар қулба буда мешунаваду ба берун мебарояд ва мебинад ки як пирамард. марҳамат ҷаноб, шумо чизе мехоҳед? мегӯяд. фарзандам, ман роҳгузарам, хело ташна мондам. оё метавонӣ ба ман каме об диҳӣ? ҷавон ба қулба даромада обро гирифта меораду ба пирамард медиҳад. пирамард бошад аз як тараф об нӯшида, аз тарафи дигар ҳоли чӯпони ошиқро мепурсад. пирамард ҳайрон мешавад ки он қадар овози баландро намешунавад магар кар бошад, гуфта ба фикр фурӯ меравад. баъд аз нӯшидани об мепурсад: рафиқат бемор аст. шабҳо хоб намеравад. ба худаш назар намекунад, ғизохӯрияш хеле номунтазам аст. ғайр аз духтар дигар чизеро фикр намекунад. хобаш духтар, ғизоҳояш духтар, нӯшокиҳояш духтар, атрофаш духтар. ҳамаи чизи вай он духтар шудааст. ишқ ва муҳаббат бояд ин бошад. пирамард чӯпони ҷавонро бо диққат гӯш мекунаду мепурсад: рафиқат ба кӣ ошиқ шудааст? ҷавон: ба духтари подшоҳ. пирамард ҳайрон мешавад. ба ҷавоне ки болои санг нишастаасту аз ин суханрониҳо бехабар менигарад. мӯю ришаш ба якдигар печидааст ва хеле заифу хароб. рафиқи чӯпони ошиқ: ҷаноб, ман ба ӯ хеле зиёд гуфтам. ту куҷо, духтари подшоҳ куҷо? ту кӣ ҳастӣ ки ба духтари подшоҳ ошиқ мешавӣ? аммо шунавида намехоҳад. пирамард: кани рафиқатро ҷеғ зан, бо ӯ суҳбат кунам. ҷавон назди рафиқаш мераваду якҷоя назди пирамард меоянд. вақте ки чӯпони ошиқ назди пирамард меояд, аз чашмонаш маълум буд ки вазъияташ на он қадар хуб аст. ҳатто чӯпони ошиқ қобилияти истодагарӣ надоштааст. пирамард: писарам, ин чӣ ҳол аст? зиқ нашав, дарди бечора ва бемории бешифо вуҷуд надорад, гуфта сипас ӯ ба фикр фурӯ меравад. пас аз хомӯшии кӯтоҳе пирамард ба чӯпонҳо мегӯяд, то бар замин нишинанду ва ба фаҳмонданӣ шурӯъ мекунад. ин пирамарде ки то ба дари ин чӯпонҳо омада буд, яке аз мушовирони подшоҳ будааст. солҳои дароз дар вақти ягон ҳолати душворӣ подшоҳ аввал шуда аз ин пирамард машварат мекардааст. султон ин пирамардро хеле дӯст медоштааст ва пеш аз мушовири худ қабул кардан як хоҳише кардааст: мушовири ман буданатро ба касе намегӯӣ ва дар пушти як кӯҳ рафта зиндагӣ мекунӣ, то ки ман туро ҷеғ занам. пирамард ки он замон ҷавон буд, талаб ё ин ки хоҳиши подшоҳро қабул карда, дар як қулба зиндагӣ карда ва дар вақти бекорӣ ба гулфурӯшӣ машғул мешудааст. он қадаре ки подшоҳ ӯро дӯст медошт, ӯ низ подшоҳро он қадар дӯст медошту ҳурматаш мекард. ӯ ин зиндагиро танҳо аз сабаби султонро дӯст доштанаш қабул карда буд.
ҷавононе ки пирамардро гӯш мекарданд чашмҳояшонро аз ӯ якдаме дигар тараф намекарданд. хусусан чӯпони ошиқ дар даруни баданаш рӯшноиҳои умед бо сӯхтан даромада буд. ниҳоят бо шахсе ки бо подшоҳ наздик буд вомехӯрад. ҷавони ошиқ мепурсад: ба дарди ман давое ёфта метавонед? пирамард: дар қисми болои қулбаи ман як мағора мавҷуд аст. ту ба он ҷо меравӣ 40 рӯз. аз он ҷо набаромада аллоҳ аллоҳ гуфта зикр мекунӣ. сипас хоҳишҳои худро ба даст меорӣ. чӯпони ошиқ дар ҳайрат мемонад: ин қадар осон аст магар? ман ҳозир ба дастам тасбеҳамро гирифта дар мағора 40 рӯз ба номи Аллоҳи Зулҷалол зикр мекунам ва бо дӯст доштаам мепайвандам. ҳамин хел. пирамард: бале, гуфтагиҳои манро кунӣ, баъди 40 рӯз бо дӯст доштаат мепайванд. чӯпони ошиқ субҳро интизор нашуда бо дӯсташ хайрхуш карда бо он пирамард ба роҳ мебарояд. якҷоя вақте ки роҳ мегарданд каме ба худ меояд. ранг рӯяш беҳтар мешавад, ба пойҳояш қувват меояд. пирамард чӯпонро то ба дари мағора ҳамроҳӣ мекунад. дар назди дар хайрухуш мекунанд. чӯпон дарҳол ба мағора медарояду ба зикри Аллоҳ оғоз мекунад. нияташро ба духтари подшоҳ, забонашро ба зикри Аллоҳ мекунад. аз байн якчанд рӯз мегузарад, чӯпон ғайр аз якчанд эҳтиёҷҳо тамоми вақти худро ба зикри Аллоҳ мегузаронад. гарчанде ки чӯпон бо зикр машғул буд, он замон дар қишлоқҳои гирду атроф як сухан аз гӯш ба гӯши дигар сайр мекард. ҳама ба якдигар ин хел мегуфтанд: дар ин мағораи кӯҳ як дарвеши аҳли каромат ҷой шудааст. шабу рӯз ба зикри Аллоҳ машғул аст. ин сухан баландравӣ нишон дода давом мекунад. танҳо ба қишлоқҳо неву ба мурури вақт аз қишлоқҳо ба шаҳру ноҳияҳо ва баъдтар ба тамоми давлат паҳн мешавад. дар ҳар як паҳн шудани сухан ба 1000 илова карда ба чӯпон якчанд кароматҳо изофа мекунанд. як моҳ пас рафиқи чӯпони ошиқ чӯпони дигар ба мағора ба аёдати дӯсташ меояд. ошиқ худашро он қадар ба зикр дода буд ки аз омадани рафиқаш хабардор нашуда буд. баъди садои баланд камтар ба худаш омада буд. баъди як ҳасрати кӯтоҳ бартараф кардан дӯсташ ба хона мераваду чӯпон бошад зикрро давом медиҳад. 5 рӯз пеш аз 40 рӯз шудан шӯҳрати чӯпон акнун ба тамоми мамлакат паҳн шуда буд. он қадар паҳн мешавад ки ҳатто дар сарай низ гапзанон мешуд. ҳатто як рӯз подшоҳ низ ин хабарро мешунавад. як рӯз подшоҳ бо вазир ин масъаларо сухан мекунад. подшоҳ: чунин дӯсти Аллоҳро дар барамон гирифтан ба мо бисёр чизҳои мусбат медиҳад. вазир: султонам, бигзор аҷале кунем. аҳли зикр дар як макон бисёр намеистад, онҳо дунёро мегарданд. ин дарвешро ба сарай гирему инҷо иқомат кунад. подшоҳ: хуб фикр карде, бирав дарвешро гирифта ба сарай биёр. вазир ки аз тарафи султон таълимот гирифта буд, роҳи кӯҳро мегирад. якҷоя бо дарбараш будагиҳо назди чӯпон мешаванд. ҳодисаро ба чӯпон мефаҳмонанд. чӯпон таклифро қабул намекунад. чӯпон интизори таклифи духтари подшоҳ буд. вазир барои бурдани чӯпон ба ӯ чӣ таклифе кард, чӯпон рад мекунад. вазир зиқ шуда ба сарай бармегардад. подшоҳ вақте ки аз вазир саргузаштро меомӯзад, хело ғамгин мешавад. султонам, дӯстони Аллоҳ молҳои ин дунёро аҳамият намедиҳанд. ҷаноби дарвеш ҳам як мисоли зебо шуд мегӯяд. подшоҳ ин дафъа худам меравам гуфта қарор медиҳад. вақте рафтам подшоҳ мушовири худро яъне пирамарди дар кӯҳ бударо бо худ мегирад. султон бо одамҳояш назди он мағора меоянд. ин замон 40 рӯзи чӯпон дар мағора буд. подшоҳ ба ин ҷавон таклифҳояшро мекунад. чӯпон хомӯшона гӯш карда ва вақте ки подшоҳ суханҳояшро ба итмом мерасонад, чӯпон бо як овози пасту заиф: на, намехоҳам мегӯяд.
подшоҳ ва одамҳояш дар ҳайрат мемонанд. ин таклифҳо таклифҳое нестанд, ки ин қадар осон рад карда шаванд. ягон нафар ин корро маъное дода наметавонад. ҳар кас ин ҳодисаро ба маънавиёти бузурги чӯпон мебандад. подшоҳро рад кардан эътибори чӯпонро боз зиёдтар мекунад. дар он ҷо ягона нафаре ки аз ҳама чӣ огаҳ аст, ин он пирамарди мушовир аст. мушовир мегӯяд, ки султонам, ин ҷаноби дарвешро бо духтаратон хонадор кунед, ба ҳадафатон мерасед. подшоҳ қабул мекунад? пирамард: мумкин кунад биёед инро санҷе. ин таклиф ба подшоҳ хуш меояду ва айни замон тамоми одамон аз омадани подшоҳ ба мағора огаҳ мешаванду ба он ҷо меоянд. дар муддати кӯтоҳ як гурӯҳи калон ба майдон меояд. қариб фурӯ рафтани офтоб буд. чӯпон зикрашро давом медод. подшоҳ ва мушовираш назди дари мағора шуданду ин таклифро ба чӯпон карданд. ҷаноби дарвеш, шуморо бо духтарам хонадор кунам, таклифамро қабул мекунӣ? дар вақти ин таклиф рафиқи ҷавон чӯпони дигар низ инро мешунавад ва хурсандиаш аз чашмонаш маълум буд. рафиқаш чанд сол буд ҳасрат дошт ва бо дӯстдоштааш мепайвандид. пирамард ҳам бо умед буд, чунки медонист ҷавон бо кадом ният инҷо омада буд. шом шуд. ҷавони ошиқ тасбеҳашро ба кисааш меандозаду назди дари мағора меояду ҷавоб медиҳад: на, подшоҳам, бо духтаратон низ хонадор шудан намехоҳам. замони ба ҳайрат дучор шуданд. пирамард ва рафиқи чӯпон ҳам чӣ хел мешавад? охир ин чӯпони ошиқ барои расидан ба нияташ инҷо омада буд. дар кӯҳ овози пашаш шунавида мешуд. ҳар кас дар ҳайрат буд. шубҳаи касе намонда буд. акнун ҳама бовар доштанд, ки ин дарвеш дӯсти Аллоҳ аст. сабабаш бошад таклифҳое ки бар ӯ карда буданд. хомӯширо рафиқи чӯпон эътибор надода: ту чӣ кор карда истодаӣ? ту бар ба даст даровардани духтари подшоҳ чиҳо накардӣ? қариб буд ки ҳаётатро аз даст медодӣ. ҳозир бошад ба даст даровардӣ, аммо қабул намекунӣ. ту ба худат биё. ҷавони ошиқ ханда мекунаду ба подшоҳ, ба одамон ва ба пирамард нигоҳ карда чунин мегӯяд: ман 40 рӯз барои духтари подшоҳро ба даст овардан Аллоҳ гуфтам. парвардигорам подшоҳро, одамҳояшро ва ин қадар одамони дигарро назди ман овардааст ва тамоми имкониятҳояшонро назди ман кушоданд. ман шояд барои духтари подшоҳ Аллоҳ неву барои Аллоҳ мегуфтам, чӣ мешуд? дӯстони азиз, инак боз расидем ба анҷоми як навори дигар. то наворҳои оянда шоду пирӯз бошед.